таҳдиди мавҷи дуюми коронавирус дар ҷаҳон ва кишварҳои ҳамсоя боиси ҷоноб намудани корҳои безараргардонӣ ва тарғиботӣ дар вилояти Суғд гардидааст. Субҳи имрӯз раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳангоми иштирок дар ҷаласаи Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд таъкид намуд, имрӯз на танҳо дар вилоят, балки дар сатҳи ҷаҳон ташвишовартарин масъала ин пешгирӣ аз коронавирус аст. Аз ин рӯ мо бояд сарҷам бошем ва мубориза барем то саломатии миллат зери хатар намонад. ин пандемия хатараш хавфнок аст. бо оиди масалан корҳои фаҳмондагии пешгирикунанда ки имрӯз манбаи сироятёбӣ нашавад, мо ҳам бисёр як намоишҳо, роликҳо мана ба воситаи телевизион ҳизбам ман сипориш додам маълум кардикум ҳамина бо ҷоно карданд. имрӯз шаҳри хуҷанд ҳамчун ҷои имрӯз манбаи сироятёбӣ ноҳӣ бобиҷон ғафуров исфара нешиндон панҷакин ашт масчоҳ пайдо шудагӣ барои ҳамин ҳам мо ҳамсояҳои дигаи султон ҳамсояҳо имрӯз аллакай карантин эълон карданд. имрӯз рақами як ҷаҳон ва имрӯз саломатии мардума мо имрӯз таъмин кардам. аз рӯи таҳлили раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҳоло шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Исфара, Панҷакен, Ашт ва Масчоҳ манбаи сироятӣ ба COVID-19 аст. аз ин рӯ бояд корҳои безараргардонӣ дар ин минтақаҳо ба таври зарурӣ ба роҳ монда шавад, то аз паҳншавии коронавирус пешгирӣ намоем. барои ин фаъолнокии кормандони Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, занон, ҷавонон ва фаъолони ҷомеа бояд чашмрас бошад. ҳизб фаъол шавад, ҷавонҳо фаъол шавад, занҳо фаъол шавад, аҳли маорифчиҳо фаъол шавад ки имрӯз мардума фаҳманд ки ҳамин тамоми имрӯз меъёрҳо дастурамале ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва ситоди ҷумҳуриявӣ имрӯз дастурамал шудааст. дина маҷлиси ғайринавбатиам ки дина гузашт бо сарварии ҷаноби олӣ соати 16:00 якум масъалаи ҳамин буд. ҳизба таъкид карданд, занҳоя таъкид карданд ки имрӯз ҳамин ба соҳаи тандурустия таъкид карданд ки мо бояд кор кардем. кор када имрӯз мана 148,000 нафара муаллима дидам дар кор ҷойҳое ки осебпазир ҳаст монда кор кунем. мо кӯмак мекунанд раисои шаҳру ноҳияҳам шабрӯз коранд лозиманд ҳар рӯз истод мекунем. тамоми имрӯз мақсаду мароми мо ҳамин саломатии имрӯз нигоҳ доштан аст. ҳамин масъалаам бо ҷиддитар кор кардан дар кор. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода таклиф ба амал овард ки ҳоло сокинон бояд барои омодагӣ ба зимистongузаронӣ маҳсулотҳои озуқавориро бо нархи дастрас захира намоянд, зеро хатари баланд шудани нарху навои озуқаворӣ дар ҷаҳон мавҷуд аст. ба он пандемия асос гузошт. аз ин рӯ Раҷаббой Аҳмадзода мегӯяд ки дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳосили фаровони маҳсулотҳои озуқаворӣ мавҷуд аст ва аз он харидорӣ ва захира бояд кард. ҳозир вақташ ҳамин захира кунад, ҳамин шикансери мардум ҳозир арзонӣ як қопча пиёз 10 сомон шудааст. мана ноҳияи Бобоҷон Ғафурову кони бодом дирӯз мо рафтим помидору забзавои сабзавот хай 5 камтар хуб задааст ва иша меваша себу шафтолию чормағзи мо дидем, лекин дигар шаҳру ноҳияҳо бемеҳад зиёд бемеҳад ҳамин ҳозир ин ҳам барои баланд бардоштани иммунитет ҳам барои вай витамини тайёр кор кардан дар кор он чие ки ҳаст мо бояд муҳтарам фаъолони ҳизб истифода барем. ҳамчунин дар ҷаласа фаъолияти нимсолаи Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд натиҷагирӣ карда шуд. раиси ин кумита Матлуба Сатториён ҳисобот дода таъкид намуд ки барои пешгирӣ аз сироятёбӣ ба коронавирус корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби аъзоёни ҳизб дар тамоми шаҳру ноҳияҳо ташкил ва ба роҳ монда шудааст. бояд кумитаҳои иҷроии шаҳру навоҳӣ ва фаъолон вобаста ба паҳншавии бемории сироятии коронавирус фаъолияти тарғиботи ташвиқотиро вусъат бахшида баҳри огоҳонидани мардум ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим чораандешӣ намояд. дар ин давра нисбати фаъолияти гурӯҳу ҳаракатҳои тундрав ва махсусан амалкарди манфиатхоҳонаи хоинони миллат дар шабакаҳои иҷтимоӣ, сомонаҳои ҳизбӣ, рӯзномаву маҷаллаҳо ва радиову телевизион беш аз 3260 хабару гузоришҳо, 805 мақола ва маводи таҳлилӣ, беш аз 56150 вокуниш ва 266 изҳорот инъикос гардиданд.
аз рӯи пешниҳоди раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бояд дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон соҳиби бино бошад. Ин супориш бояд то охири соли 2020 пурра амалӣ гардад. аз рӯи таҳлили матлуба сатториён ҳоло дар бештари шаҳру ноҳияҳои вилоят кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон соҳиби бино мебошад. барои иҷроиши ин супориш корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. гузориши Мафнушпур ва Наимҷон Айёбов барои барномаи иттилоотии Хабар.